салом дӯстони азиз, фикр мекунам ки дар мавсими сабзавот ҳама мехоҳад ки аз боимҷон яъне хӯришу хӯрокҳои нав ба нави бомаззаро омода карда бошад. Ба ҳамин хотир имрӯз ман мехоҳам ки дар навори имрӯза як намуд хӯриши боимҷонии бомаззаро барои шумо пешниҳод карда бошам. Чӣ гуна дидед 3-4 дона боимҷонро ба шакли чоркунҷа реза карда бо орд омехта мекунем, дар авғани гарм дар ҳарорати баланд яъне сурх карда мегирем. Баъдан помидор, бодринг, каме дигар сир мувофиқи таб, кабутӣ, чеснокро ба шакли чоркунҷа ҳамаашро яъне реза мекунем ва намак, мурч илова карда хуб омехта карда яъне тановул мекунем. Бо иштиё бошед дӯстони азиз, наворҳои моро ҳамроҳӣ намоед.